сабади а қарор дорад. акнун таваҷҷӯҳи худро ба вазни то 73 килограмм равона месозем. он ҷое ки паҳлавони дигари шӯҳратёр ва умедбахши кишвари мо Муҳиддин Асадуллоев дар даври аввал албатта ин чеҳраи бо ҷудогии сафед озод буд. рақобати худро аз даври дуюм акнун мебинем ки идома мебахшад. сомон Муҳиддин Асадуллоев ин чеҳрае ки дар экранҳои мову шумост, қаҳрамони ҷаҳони ҷавонон ва ҳамчунин дорандаи нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон миёни калонсолон ва ҳамчунин ғолиби гранд-слами душанбе соли 2025 аст. албатта Муҳиддин Асадуллоев паҳлавони кишвари мо ки ҳамагӣ 20 сола аст ва дар муқобили яке аз паҳлавонони албатта ба қавле хуби кишвари Амороти Муттаҳидаи Арабӣ Карим Абдуллаев қарор мегирад ва дар идома мо таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ин муқобили ҳарифи бисёр соҳибтаҷрибаи худ чӣ гуна сабқатро пеш мебарад. 8 сол тафовут аст миёни ҳар ду ин чеҳра. албатта 8 сол ҳам метавонад ки ин мудда яъне соли дароз бошад ва албатта ҳар сол барои тақвияти кор метавонад таъсири мусбати худро расонад. аммо новобаста аз ин мо дар муқобили дилхоҳ ҳариф ҳунару малакаи хуби Муҳиддин Асадуллоевро дида будем, шоҳид гардида будем, махсусан дар муқобили Ҳидоят Ҳайдаров, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, ҳамчунин қаҳрамони ҷаҳон ки дар он баромади худ дар гранд-слам тавониста буд ҳамагиро албатта ки аз баромади худ ҳайрон ҳам созад ва дар ҳолати мебинем кор дар замин дар ин нерӯсанҷӣ ҳам коро каме ҳам бошад тақвияти дигар мехоҳад бахшад. аммо ҳоло бошад дар ин фурсатҳое ки барояш бисёр мураккаб аст бояд ки худро раҳо кунад. бале то ин фурсатҳо метавонад дар ҳолати дифоъ кори худро беҳтару хубтар созмон бахшад. аммо дар ҳолати кор дар замин намояндаи кишвари Аморати Муттаҳидаи Арабӣ Карим Абдуллаев намехоҳад ки худро камтар фаъолияташро нишон диҳад. Муҳиддин Асадуллоев ҳам мисли Сомон Маҳмадбеков ҳамчун муддаӣ вориди ин нерӯсанҷӣ мегарданд ва албатта барои Муҳиддин Асадуллоев ки таи солҳои охир ин чеҳраи бисёр шоистаи кишвар ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ Тоҷикистонро арзанда муаррифӣ месозад, дар ин ҳолатҳое ки назди мухлисон аст метавонад аз ҳунару малакаи худ боз ҳам хубтару беҳтар нишон диҳад. акнун инҷо мебинем, таваҷҷӯҳ мекунем инҷо сариостин ва камарбандро дошта буд Муҳиддин Асадуллоев, аммо дидем сараввал хост намояндаи кишвари Амороти Муттаҳидаи Арабӣ пеш аз партофти Муҳиддин Асадуллоев ӯ кори худро анҷом бахшад. аммо хушбахтона дар он фурсат он ҳолат натавонист ки ба суди ӯ анҷом ёбад ва дар ҳолати дифоъ Муҳиддин Асадуллоев аз ин ҳолати мураккаб худро раҳо кард. то ин лаҳзаҳо албатта ҳар ду арзанда рақобат доранд ва чунин баромади шоистаи онҳо, чунин рақобатпазирӣ метавонад ки моро боз ҳам таваҷҷӯҳамонро зиёдтар созад. яктарафа гӯштини гирифтани ҳар ду инҷо ба як сабку шева ва як хел доштани паҳлавононро мо таваҷҷӯҳ мекунем. акнун дар ҳолати кор дар замин аммо наметавонад ин шева ба суди яке анҷом ёбад.
довар марказ бошад вохӯриро инҷо таваққуф мекунад. мунтазир мешавем ки инҷо чӣ ҳолат сар зад. шояд шидои навбатӣ ба абдуллаев карим нишон дода шавад. бале, бо ҳамин тартиб хансоки маке ва муҳиддин асадуллоев бошад дар муқобили ҳарифи худ дастболо мегардад ва ба даври навбатӣ роҳ меёбад. воқеан ҳам кори шоистаи муҳиддин асадуллоев ва албатта ҳаштавре ки ишора кардем ин аввалин нерӯсанҷӣ барои